ман ҳамонам ки гуноҳҳои туро ба хотири худам маҳв менамоям ва хатоҳои туро ба ёд нахоҳам овард. бигзор шарир роҳи худро ва шахси бадкор фикрҳои худро тарк карда сӯи худованд баргардад ва ӯ ба вай раҳм хоҳад кард ва сӯи Худои мо баргардад, зеро ки ӯ бисьёр меомӯзад. биёед исбот намоем, мегӯяд Худованд. агар гуноҳҳои шумо мисли қирмиз бошад, мисли барф сафед хоҳад шуд. агар мисли арғувон сурх бошад, мисли пашм хоҳад шуд. ва қавми ман ки ба исми ман номида шудаанд, гардан фуроварда дуо гӯянд ва рӯи маро ҷӯё шаванд ва аз роҳҳои бади худ баргарданд, он гоҳ ман аз осмон шунида гуноҳҳои онҳоро хоҳам омурзид ва замини онҳоро шифо хоҳам дод. кист худое мисли ту, ки гуноҳро омурзад ва аз ҷинояти бақияи мероси худ гузароӣ кунад? ӯ ғазаби худро то абад нигоҳ намедорад, зеро ки марҳаматро дӯст медорад. ӯ боз ба мо раҳм хоҳад кард, маъсиятҳои моро поймол хоҳад намуд ва ту ҳамаи гуноҳҳои моро дар қаъри баҳр хоҳӣ андохт. пас эй бародарон, ба шумо маълум бод ки ба воситаи ӯ ба шумо омӯрзиши гуноҳҳо эълон мешавад ва аз ҳар чизе ки ба василаи шариати Мусо сафед шуда натавонистед, ҳар имондор ба василаи ӯ сафед хоҳад шуд.